Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, парвардигор нигаҳбонтон боша. Алҳамдулиллоҳ, мо имрӯз дар ноҳияи Рашт дар ин районем. Алҳамдулиллоҳ, инаи почта ҳаст, баъд инаиш кохи фарҳанг, мақсад тайёр 30-солагии ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон. Хай, дӯстони азиз, видеои мо мақсадаш чӣ буд ки мегам бародаро ки фалон қишлоқ бура, мақсад фалон ҷои моро камера кӯ. Мере вақте ки съёмка мекунем партои шу ва чӣ мегӯям, даже не то что просмотр, ҳатто аҳаму лайк, аҳаму падилица кардан, аҳамиё вақте ки мо меҳнат мерем ба фалон қишлоқ мерем, фалон ноҳия меган мерем, ақаллан хотя бы шуморо ҳаму ҳаракат кунед, кам я лайк я падилица кунед то ҳаму чиё, ҳаму видеоҳои мо просмотр бигиранд ва гуфти ҳаму гапо моро як мотивация мушававу мо ба ҳаму чия барем. ҳамун шаҳрҳо қишлоқҳое ки шумо дар комментария нависед, ба ҳамун ҷоро мо бирем, ба ҳамун ҷоро равем ва ҳаракат кунем ки ҳамун видеоҳои шуморо, ҳамун қишлоқҳои шуморо мақсад ба шуморо пешниҳод кунем ва тамошо кунем. Ба ҳамун хотир нависед дар комментариҳо қишлоқҳои ҳозир ноҳияи Рашт, иншоалло ба ҳамун қишлоқҳоро ман худам мерам ва тунистед шуморо видеоро дастгирӣ кунем. Боқи дар амони худа. Ассалому алайкум. ин бозори ноҳияи Рашт, кор тайёрибинӣ, рангбор ва мақсад барқарорсозӣ ҷойҳое ки мақсад хеле харобанд. ин алҳамдулиллоҳ ноҳияи мо, ин бозори ноҳияи Рашт, ин бозоре ки хуб. дӯстони азиз, ҳамаи ободӣ ва ҳамаи хирсандӣ ва тайёрбинӣ аз яъне ки сулҳу суботу оромии ватан ва дастгирии мардуми тоҷика. Ба он хотир дар ҳаққи мо дуогӯ бошед ва ҳаракат кунед ки дастгирии моро фаромӯш накунед. Моро иншоалло ҳаракат мекунем ба шаҳрҳои шуморо бирем. Боқи дар амони худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.